Приветствуйте претендентов. Ladies and gentlemen, please help me to welcome the contenders. В черный угол ринга. Свой путь держит боксер с Филиппин. Into the black corner of the ring, please welcome the contender from Philippines, Albert Pagara. Albatta, Albert Pagara askunjisiyo. Аз кишвари Филиппин. Вонамин ҳаракатҳои нозуконаш, суръати баландаш албатта ворид мешавад. Алберт Пагара чолок аст. Дар ҳақиқат рақиби арзанда аст. муқобили Баҳодур Усмонов сафар мекунад. Интизор бошед нагони азиз. Lakasan ng loob, bawat suntok may pag-asa. Ako naman dirigma, sa ring ay bumabakas. Pinoy Boxing Prodigy, sumisigaw ng banal. Bawat hampas ng kamao, pangalan ay sumisikat. Saan masulok ng mundo, sa bayan at pamilya ito. И сейчас боксер золотого угла ринга из города Душанбе, Республики Таджикистан, and now fighting out of the Republic of Tajikistan, the city of Dushanbe, Bahadur Usmonov. аз кунҷи тиллои Баҳодур Усмонов ворид мешавад. тамошобинони азиз, ихлосмандон ва ҳаводорони варзиши бокс, телевизиони варзишро тарк накунед бинагони азиз. 10 раунди тиллои дигар моро интизор аст бинагони азиз. хоб наравед. шоми бокс аст, шоми Душанбе аст. набарди муҳим аст, набарди таърихӣ аст. Баҳодур Усмонов муқобили рақибаш сабқат хоҳад кард. интизор бошед бинагони азиз. Уважаемые гости, я прошу всех встать. В честь претендентов на титул звучат гимн Международной ассоциации бокса IBA и государственные гимны. Ladies and gentlemen, please rise in honor of the title contenders. The anthem of the International Boxing Association and national anthems will now be performed. Звучит гимн Международной ассоциации бокса IBA. Ladies and gentlemen, the anthem of the International Boxing Association. All your life is a fight in the ring. You can fight your belief by your side. All your life is a fight. All your life is a fight in the ring. You can fight your belief by your side. All your life is a Звучит гимн Республики Филиппины, the national anthem of the Republic of Philippines. Ang isang lang at awat mo'y
Звучит государственный гимн Республики Таджикистан. Ladies and gentlemen, the national anthem of the Republic of Tajikistan. Суруди Мили Представляю вам официальных лиц титульного боя. Ladies and gentlemen, let me introduce to you the officials. Президент Всемирной боксерской ассоциации, the president of the World Boxing Association, Gilberto Mendoza Jr. Супервайзер Всемирной боксерской ассоциации, supervising tonight's event and representing the World Boxing Association, Jesper Jensen, Denmark, Dania. Боковые судьи. Ringside judges are. Судья номер 1, Judge 1, Armando Garcia, Таиланд. Судья номер 2, Judge 2, Дмитрий Болдырев, Russia. Судья 3, Judge 3, Семен Стакеев, Russia. Рефери титульного боя. Officiating this championship contest, the third man in the ring, Pinit Prayatsab, Thailand. Таймкипер Ниязидин Мирбабаев, врач ринга Юнус Шарипов. И я представляю вам соперников. Рефери Маркази. В черном углу ринга претендент на титул из Республики Филиппины. Ему 31 год, рост 167 сантиметров, вес 60 килограммов и 50 граммов. Альберт Пагара. Его жирный рекорд составляет 36 боев. 35 побед, 24 из которых одержаны досрочно при единственном поражении. Он владел титулами интерконтинентального чемпиона по версиям IBF и WBO. Через время и 2 весовых категории прибыл за новым поясом из Кагаяна де Оро-Сити, провинции Восточной Миссами. In the black corner, the title challenger from the Republic of Philippines, 31 years young, standing 167 centimeters. And weighing in at 6.5 kilograms, this warrior brings fearsome record. 36 fights, 35 victories, 24,000 just one defeat. The former IBF WBO Intercontinental Champion. He has now crossed the oceans and weight classes arriving from Cagayan de Oro City, Misamis Oriental, to claim another crown. The prince from the Philippines, Manaka Baboyenko, Alberto Pagara. Акрун, навбат ба муаррифи Баҳодур Усмонов. Ровно по диагонали в золотом углу ринга претендент на титул из Республики Таджикистан. Ему 27 лет, его рост 174 сантиметра, вес 60 килограммов, 750 граммов. 9 раз он выходил на профессиональный ринг и 9 раз выходил победителем. При этом 4-жды отправив соперников в нокаут. На свой 10-й бой в карьере за своим первым титулом из города Душанбе. In the cold corner, the title challenger from the Republic of Tajikistan, 27 years old, standing 174 centimeters tall and weighing at 60 kilograms, 750 grams. 9 times he has entered the ring and 9 times left the ring undefeated. The 4 of those wins coming by way of knockout. Now it is his 10th bout in Korea, fighting for his first championship title from the city of Dushanbe, Mekmononi Aziz Iftikhari Tajikistan, Bahadur Osmonov. Ифтихори Тоҷикистон албатта Баҳодур Усмонов нагони азиз муқобили Алберт Пагараи 31 сола сабқат хоҳад кард. Баҳодур 27 сол дорад. бинед фарқи сину сол низ албатта калон аст. 4 сол 27 ва 31. вазнашон тақрибан 60-61 кило. албатта рефери марказӣ аз маркази майдон онҳоро хуб доир ба тартибот
ва майдондорӣ шинос намуд ва боз ба маркази мардум даъват мекунад. аллакай сабқат шурӯъ мешавад. тамошобинони азиз, раунди якум 10 раунд мо шуморо дар пеш интизор аст. бинандагони азиз, Баҳодур Усмонов бо шорти сафед бо дастпӯшҳои сиёҳ, рақибаш Алберт Пагар аз Филиппини бо шорти кабуту сафед ва дастпӯшҳои сурх. ҳамин тавр фикр мекунам. бале, аз маркази майдон шурӯъ мекунанд. чолуктар менамояд рақиби Баҳодур Усмонов. чобуктар, яъне қоматаш андаки пасттар аст. Баҳодур қомати рост дорад. пои чапаш самти пеш гузошта шудааст. аз манфеи чап сабқат мекунад. рақибаш низ аз манфеи чап, пои чап самти пеш гузошта шудааст. мо пурра аҳамият медиҳем ба ҳаракатҳои пойҳо, дастҳо ва қомати варзишгарон. албатта Баҳодур ба паҳлӯи чап варос ҳаракат мекунад. бо дасти чап ҷеб аз канор ишора кард. хуб, бо дасти чап ба бадан, бо ҳамзамон бинед, бо дасти чап ду ҳаракат иҷро шуд. ба бадан зарба ва ба рӯ. хуб, бо дасти чап ба ҷигар, ба бадан ва бо дасти чап ҳук аз канор зарба зад Баҳодур. Пагара ҳоло фикр мекунам дастонаш бардошта дифоъ мекунад ва ҷустуҷӯ карда истодааст рақибро. бо дасти чап Баҳодур аз канор ҳук зарба зад. хост бо дастиро зарбаи мустақим бизанад, аммо фикр мекунам Баҳодур қавитар зуд фишор меорад. мавқеаш рӯи вазн намекунад. як мавқеъро ҳоло интихоб кардааст Баҳодур аз мавқеъи чап. мисле ки Пагара ишора мекунад ба Баҳодур ки бизан. ҳоло зарбаҳои туро ман санҷиш гузаронда истодам. ҳамин тавр як ишора шуд бо дастони Пагара. бо баъзе ишораҳо низ фаҳмидан мумкин ки варзишгарон чӣ мехоҳанд ва чӣ тасмим доранд дар раундҳои минбаъда. бо ҳамин ҳаракатҳои аз канор Пагара бо дасти чап ҳук зарба зад. Баҳодур мебояд эҳтиёткор бошад дар ҳолати ҳуҷум фишор овардан ва зарба задан. чун бинед бо як зарбаи бо як дастро бардоштану ҷеб ишора кардану аз канор зарба задан. Пагара низ аксуламал зарба мезанад. ҳамзамон бинед Баҳодур зарба зад, ҳамзамон дар ҷавоб Пагара бо дастиро зарбаи мустақим дар канор нигоҳ медорад. сониҳои ба шумор боқӣ мондаст барои анҷоми раунди якум. силсила зарба дар иҷрои Баҳодур Усмонов. Пагара бошад инҷо бинед худро чӣ гуна идора мекунад. ҷолиб, албатта аллакай ҷолибият дар раунди якум маълум гардид. Пагара ишора мекунад ки чӣ буд, ман чӣ кор кардам. бокс аст, ҳеҷ кас ҳеҷ пешгӯӣ карда наметавонад. чун ҷолибият асосияти бокс дигар аст. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем такрори наворро. як зарбаи дубора дар иҷрои Баҳодур. силсила зарба албатта бинед. асан пешсаф низ ҳаст. ана ҳамин зарбаҳои чӣ кор мекунад Пагара? он фикр мекунад ки дар маркази майдон асту дар қафояш масоҳат бештар аст барои ба самти қафо ҳаракат кардан, аммо ӯ дарк накард ки дар пушташ ана ҳамон бандҳои ринг қарор дорад ки ӯро медоранд. раунди дуюм шурӯъ мешавад акнун. ҷеб ишора мекунад Баҳодур бо дасти чап. ҳоло ҳам аз мавқеи чап сабқат мекунад. Пагара бошад акнун пои чап самти пеш гузошта шуда. кӯшиш мекунад ки наздиктар равад, аз масофаи наздиктар зарба бизанад. як зарбаи дубора дар ҷирои Баҳодур. ҷеб бинед бо як дасти чапаш Баҳодур се амалро иҷро кард. ду маротиба чап бо дасти чап ҷеб ва як зарбаи дигар ба бадан ба тан.
бу дасти чапаш албатта. Силсида зарба, бу дасти рост апперкот. Дасти чап думаров ибаҷеб. Пагара бошад фикр мекунад ки аз куҷо зарба бизанад. Осон инҷо Пагара бо дасти чап аст ба бадани Баҳодур ва бо дасти рост аз канор зарба зад. Ҷеб бо дасти чап. бале ишора мекунад 1-1-2 инҷо силсила зарба ва тактикаи хос истифода бурда шуда истодааст аз ҷониби Баҳодур. Пагара ҳоло ҳам дар канор ишора мекунад Пагара марҳамат, аммо Баҳодур чусту чолокона Баҳодурона албатта сабқат карда истодааст. бо дасти рост зарбаи мустақим ҷустуҷӯ мекунад Баҳодур рақибро. бо силсила зарба дар ҷои Баҳодур Усмонов, аммо то бо охир ин корро иҷро накард Баҳодур. дарк кард ки шояд аксуламал зарба ба рӯяш зада шавад. хуб аст ин дарк ва эҳсос ҳисси варзишгарӣ аст, чун дар ҳолати муайян ва ба зудӣ бояд дарк кунад ки аз куҷо зарба зада мешавад. боз дар канори ринг нигоҳ медорад Баҳодур рақибро. бо дасти чап ҷеб, бо дасти чап ҷеб, зарбаи дубора ду маротиба зарба дорад бо дасти чап рост. Пагара интизор аст, ҷустуҷӯ мекунад ки як ҳолати муфид шавад ва зарба бизанад, аммо на, Баҳодур хуб сабқат карда истодааст. ҷеб бо дасти чап, боз ҷеб бо дасти рост зарбаи мустақим 1-1-2 бо дасти рост аз ҷониби Баҳодур Усмонов. Апперкот свинг аст. Пагара ҳолам дағал ҳам бошад, маъзарат мехоҳам, рақс карда истодааст албатта. каме бо нағмаҳои шӯхиомезаш Пагара фикр мекунам ба мухлисонро бештар, яъне диққати мухлисонро бештар ҷалб карда истодааст. вале инҷо мураббии Баҳодур дуруст мегӯяд 1-2 хапидан дар кору мавқеъро. бо дасти чап ҷеб ва бо дасти рост зарбаи мустақим 1-1-2. бисёр тактикаи усули оддӣ аст ва иҷрошаванда ҳаст. зарбаҳои номинҳои мусулмон бо дасти осон, бо дасти рост 2 маротиба 3 маротиба. Пагара чӣ кор мекунад? Третий раунд. Раунд 3. як навъи медонед усули Пагара маро ба навъи варзиши кикбокс ёд меорад. албатта ба ислоҳ кикбоксерҳо доштан ҳам дастҳоро ба рӯшан ҳаракат мекунанд, аммо ин бокс аст. як зарбаи дубора дар ҷои Баҳодур боз. бале пойҳоро бале бештар фаъолтар кардан лозим ишора мекунад мураббии Баҳодур. ҳаракати пойҳо муҳим аст, тамошобинон аст. дар бокс аз ҳама муҳим ҳаракати пойҳо аст. бале анамин гуна Баҳодур ягона варзишгаре аст ки дар кишвари мо анамин бо пойҳояш бисёр зебо ҳаракат мекунад. ман бисёр мехостам ин ҷумларо, ин ҳолатро дарҷ кардан, аммо на ба ёдам омад.
баҳодур арзанда бо пояш ҳаракат мекунад. ҳамзамон бинед бо самти паҳлӯ ҳаракат карда зарба мезанад. диққат диҳед ба ҳаракати пойҳои баҳодур ва ҳамзамон ба зарбаҳояш. аз канор бо свинг хук ҷеб бо дасти чап, ҷеб бо дасти чап, аз маркази майдон сабқат мекунанд варзишгарон. дар кунҷи ринг нигоҳ медорад баҳодур усмонов рақибро. аҳсон, бисёр зарбаи қавӣ дар ҷилои баҳодур усмонов. баҳодур усмонов акнун кӯшиш мекунад ки мавқеъро аз даст надиҳад. ва аз ин мавқеъ бештар зарбаҳои ҳадафрас бизанад. бо дасти чап ҷеб, бо дасти рост зарбаи мустақим пагара дар канори кунҷ хуб истодааст ва акнун намедонад чӣ тавр зарбаҳои баҳодур усмоновро дифоъ кунад, бигардонад. албатта бисёр мушкил аст. баҳодур ин мавқеъро бояд аз даст надиҳад. албатта ва тамошобинёни азиз, аввалин нокдаун дар раунди навбатӣ дар иҷрои баҳодур усмонов тавонист тамоми мухлисони дар ин майдон ҷамъ омадаро ба ҳайрат биёрад. аҳсон, олӣ баҳодур усмонов, аҳсан. бо як зарбаи қавиаш тавонист баҳодур усмонов алберт пагараро ба нокаут бифиристад. ба нокаути техникӣ. албатта ин хушҳолии баҳодур усмонов аст ки мо низ хушҳол ҳастем. бинандагони азиз, некрӯзӣ, шодрӯзӣ, хушрӯзӣ аст ки имрӯз дар шоми бокс, дар шоми душанбе, албатта дар шоми таърихӣ 23 май, рӯзи ҷавонон, бахшида ба рӯзи ҷавонон, ин набарди албатта таърихи баҳодур усмонов доир гардид ва боз таҷлил гардида истодааст. баҳодур усмонов аҳсан. мо низ лаззат бурдем аз сабқати баҳодур усмонов. биёед интизор мешавем ин фурсатро, ин лаҳзаи муҳимро ва лаҳзаи такрори зарбаи задаи баҳодур усмоновро. худи умар кремлёв ба назди баҳодур усмонов омад ба орои набарди муҳимаш, албатта набарди ҷолибаш. акнун ҳама мухлисон ҳамин наврасон бинед бо парчами кишвари азизамон бо ғурури миллӣ ифтихор аз ватану меҳан якдилона мухлисӣ менамоянд ва ин унвон камарбанд аз ҳама муҳим. албатта барои баҳодур усмонов ҳама хушҳол ҳастем аз рақобати баҳодур усмонов. вақте рақибаш ба майдон ворид шуд, рақиби баҳодур усмонов, албатта мо тасаввур кардем ки шояд қавӣ аст, шояд мушкил мешавад барои баҳодур усмонов. аммо Ladies and gentlemen, he ended it on the last second of the third round by knockout. The winner of this bout and new WBA Gold Champion. албатта қаҳрамони навбатӣ WBA баҳодур усмонов. баҳодур усмонов аҳсан мегӯем. тавонист БМВ твое ждет на улице. До 5-го раунда нокаут. албатта ин тӯҳфаи арзишнок албатта тамғаи мошини албатта BMW
ки Умар Кремлев ки ваъда дода буд албатта то Чтобы не носить раунди тяжелый панҷум пояс после тяжелого поединка. нокаут албатта Как и тавонист обещал, ва Умар Назарович Кремлев ҳамсоҳиби вручил ключи от унвон гардид BMW ва пятой ҳамсоҳиби модели ҳамраи новому мошини чемпиону BMW. WBA Gold из Республики Таджикистан, города Душанбе. Дайте аплодисментов на ринге Бахадур Усмонов с поясом чемпиона и с ключами от нового автомобиля. Вы знаете, что говорить, друзья. Таджикистан. лаҳзаҳои такрор аст Мы албатта интизор поздравляем мешавем набуни Бахадур азиз. Усмонов, триумфатор сегодняшнего события. Таким выдался 6-й номерной турнир IBA. Рольф IBA Pro 6. мегӯни азиз акмал убайдов, давлат болтаев ва баҳодур усмонов ин шом дар шоми бокс дар шоми душанбе ҳар сеи онҳо пирӯз гардиданд. албатта бо пирӯзӣ комил устувор тариқи нокаут тавонистанд рақобини худро мағлуб намоянд. албатта акмал убайдов бошад дар 6 раунд бо ҳисоби доварун пирӯз гардид. давлат болтаев ва баҳодур усмонов бошад тариқи нокаути техникӣ албатта рақибонашонро мағлуб намуданд. ифтихор аст тамошобинони азиз. шоми бокс дар қалби тоҷикистон шаҳри душанбе оҳиста оҳиста ба анҷом мерасад. бо ҳамин мегӯни азиз шоми бокс ба анҷом расид. рӯзи ҷавонон муборак бошад ба ҳамаи шумо ҷавонон, наврасон, ҳамдиёрони азиз. бо шумо будам шорӣ абдураббӣ рабизода. сарбаланду тансиҳату сарфароз бошед. тарғибгари тарзи ҳоли солим бошед. бо варзиш бошед. бо телевизиони варзиш.